ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад духтарако. Бозам навори имрӯза ҳаст халатои новинка омадагия духтарако. ҳам качестваш фарқ кардестай, ҳам расходи украшени санг турш рафта нав омада духтарако. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ. ё духтарако турецкира уже ягон майда фарқ намекунем. Бори бишкака качествои хушрӯ шуд духтарако. 1 2 3 4 5 6 расветка дорад духтарако. Ай эл яъне ай 46 пуш то 54 пуша размер ҳаста. нигоҳ кунед 48 50 52 54 ина расветкош духтаро. касе да доставка дар кори нашоти доставка метавонед дар WhatsApp нависен. ина остинакоша 34 меша духтарако каротки таракай. нархиш 240 сомон духтаро. нархи донашакас оптови мегира бояд чи арзон мекунем. ин моделон нав омада духтарако. ай нархи пешина хеле фарқият кадестай. касе да качество хушрӯ дар кори марҳамат. куртаву хбая брюкушкати халату брюкушкати духтарако. материалш беҳади бад хушрӯай. нахоҳишмандо WhatsApp-и модару экран метавонед нависен.